салом алейкум бародаро. 2100 метр сатҳи бар буланди бурмам. бизи сарҳада кофтаесаним хел мебурмай мерафтай. 1000 метр я бубурум ва назарайлуқ баробар мешава. дар тули ҳам кӯҳ буз будааст. кӯбурам агар биёмуш сёмкаш мекунам. наём аврад намегардам. баҳр буланд аст дар ҷо. 2200 метр шид. баландиш аз сатҳи баҳр. ноҳияи Тоҷикобод, ҷамоати Ширинчашма. ҳаво кама, оксиген кама. дар буландӣ аспоч хел медаванд. ду 1500 метр буландӣ аз сатҳи баҳр. буза наёфтам. олӣ. буза наёфтам олиам. баҳр буланд аст дар ҷо.